Салом дӯстон, бозии якума сар мекунем. Бозии якум ҳафта муаммо. ҳамин ҳафт муамморо касе ҷавоби аниқ шавуда соҳиби 15 сомонӣ меша, яъне 100 рубл падарка туҳфа айну нима буда мешава ба ҳамин одам. муаммои якум чунин аст, бо диққат гӯш кунем. се дӯст ба саҳро мебароянд, яке кур, дигаре гинг, сеюмин кар мебошад. аз киссаи шахси кур маблағ меғалтад. аз киссаи шахси кур маблағ меғалтад. кар мегирад маблаға. гинг мебинад. гинг ба кур чӣ хел бифаҳмонад ки маблағи ӯра кар гирифта. саволи якум фаҳмоай. мезгарем муаммои дуюмда. муаммои дуюм чунин аст. марде ай дайро мезгара гузаштани аст. дайро купрук дорад. аммо мард қатиш гирг дора, биз дора, алаф дора. шумо ҷавоба бигем ки чӣ тавр инҳоро ай дайро гузарона ки гирг биза нахӯра, биз алафа нахӯра. саволи дуюм фаҳмоай. мезгарем ба саволи сеюм. саволи сеюм чунин аст. дарахти бет 5 шоха дорад ва 5 шохаи ӯ 5 шохаи дигар дорад. ҳар як шоха яктагӣ себ дорад. дарахт чанд себ дорад? муаммои сеюмам фаҳмоай. мезгарем ба муаммои чорум. кадом парранда дар ҳаво хоб мекунад? чӣ намуд паррандаe ҳасте ки дар ҳаво хоб мекунад? мезгарем ба муаммои панҷум. дар роҳ ду нафар истодааст. як нафари онҳо ноаён аст. нафари ноаён куҷост? дар роҳ ду кас истодагия, яктаи ҳамон ноаён аст. шумо ҷавоб диҳед ки ҳамон одами ноаён куҷодаст. мезгарем саволи охиронда. хонаи 4 ошёна, хонаи 18 ошёна, хонаи 4 этажа. дар 4 этаж 60 лестница, яъне зинапоя дорад. то ошёнаи дуюм чанд зинапоя дорад? инами саволҳоро ҷавобшо дар комментария бинависед. кадоми ҷавоби аниқ тоғрӣ менависа. туҳфа ба маблағи 15 сомонӣ, яъне 100 рубл. хоҳад дар телефонаш мефурам, хоҳад дар карташ мефурам. ихтиёри худша. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. лайка фаромӯш накунед. подписатсия